дар шаҳри Бӯстон бахшида ба рӯзи байналмилалии ҳифзи кӯдакон чорабиниҳои гуногун баргузор гардида, ба кӯдакону наврасон ҳамчун ояндаи давлату миллат таваҷҷӯҳ ва ғамхорӣ бештар равона гардид. дар боғи фарҳангӣ фароғатӣ ба номи Садриддин Айнӣ, ки макони асосии баргузории чорабинӣ идона буд, дастпарварони муассисаҳои таълимӣ дастовардҳои худро ба намоиш гузоштанд. дар ин рӯз ҳамчунин як қатор озмунҳо байни кӯдакону наврасон роҳандозӣ гардида, ба ғолибон тӯҳфаҳои хотиравии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Бӯстон супурда шуд. қобили зикр аст, ки аз рӯзҳои аввали соҳби истиқлолӣ ба кӯдакону наврасон таваҷҷӯҳи махсус равона шуда, барои таълиму тарбия ба камол расондани онҳо шароити муносиб фароҳам оварда шуд. имрӯз ин ғунчаҳои хушиқболи даврони соҳби истиқлол бо шодиву нишод дар фазои амну субот умр ба сар бурда, барои амалӣ шудани орзуҳои некашон талош меварзанд. натиҷаи чунин таваҷҷӯҳ ва ғамхорӣ буд, ки дастовардҳои хонандагони муассисаҳои таълимии шаҳри Бӯстон сол аз сол бештар мегардад. кӯдакону наврасон дар озмуну олимпиадаҳои сатҳи ҷаҳонӣ, минтақавӣ иштирок намуда, сазовори ҷойҳои намоён мегарданд. баргузории озмунҳои бонуфузи ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст, илм фуруғи маърифат, Тоҷикистон ватани азизи ман дар ниҳоди кӯдакону наврасон шавқу ҳаваси китобхониву донишандозиро дучанд намуда, иштироки онҳо сол аз сол дар ин озмунҳо бештар мешавад. раиси шаҳри Бӯстон зимни суханронӣ бори дигар аз муҳимияти баргузории озмунҳои ҷумҳуриявӣ, тарбияи насли нав дар рӯҳияи ватандӯстӣ ва ифтихори миллӣ, забондонӣ ва дигар тадбирҳои андешидашуда дар самти ба камол расондани кӯдакон ёдовар шуд. таъкид гардид, ки таваҷҷӯҳ намудан ба кӯдакон, ҳимоя ва ҳифзи ҳуқуқу манфиатҳои онҳо нишонаи возеҳи тадбирҳои андешидашуда дар мамлакат мебошад. дар ин замина ҳар сол рӯзи байналмилалии ҳифзи кӯдакон бо шодиву фараҳмандӣ бо баргузории чорабиниҳои идона таҷлил мегардад ва ин тадбир аз ҳидоятҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти ғамхорӣ ба ин ғунчаҳои умеди зиндагӣ сарчашма мегирад. қисмати фарҳангии чорабинӣ бо иштироки фаъолонаи тарбиятгирандагони муассисаҳои томактабӣ, хонандагони муассисаҳои таълимӣ ва аҳли фарҳанги шаҳр боиси болидахотирии аҳли нишаст гардид. мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Бӯстон барои дар сатҳи баланд доир гардидани рӯзи байналмилалии ҳифзи кӯдакон тадбирҳои заруриро амалӣ намуда, кӯдакону наврасони фаъолро қадрдонӣ намуд. гузориши Субҳиддини Шаҳобиддин, Фахриддини Ҷамолиддин, Музаффар Собирзода аз шаҳри Бӯстон.